мо дар асл сифр ҳастем. сифр дар танҳоӣ беарзиш ва бетаъсир аст. якчанд сифр ҳамроҳ шавад, боз ҳам арзишеро ифода намекунад. ҳатто миллионҳо сифр якҷо шавад, боз ҳам бетаъсир ва беарзиш аст. бале, сифр кадом вақт боарзиш мешавад? ҳамон вақте ки ягон чизи арзишманд бо вай ҳамроҳ шавад. як дар танҳоӣ арзише дорад ва агар сифре ки беарзиш аст бо вай ҳамроҳ шавад, сифр арзишеро ба даст медарорад ва ҳамроҳи якдигар 10, яъне арзишманд мешаванд. инҳоро ман барои чӣ ба шумо фаҳмонида истодаам? бале, мо дарси математикӣ нагузашта истодаем ку. мо низ дар асл сифр ҳастем. то вақте ки бо ягон чизи арзишманд ҳамроҳ нашавем, арзише пайдо намекунем. яке ки мо арзишмандаш гуфтем, он ислом аст. ислом бо арзиш аст, яъне як қиматеро дар худ дорад. вақте ки мо ба ӯ ҳамчун сифр якҷо мешавем, мо маънои худро пайдо мекунем. қиматбаҳо ва гаронбаҳо мешавем. беарзиш ва беқувват, яъне сифр буданамонро дар ҳоли ҳозир ба мисоли возеҳ аз сар гузаронида истодаем. масалан, мошин дорем, аммо шишта сайру гашт карда наметавонем. пул дорем, аммо баромада истифода бурда наметавонем. мағоза дорем, аммо кушода кор карда наметавонем. корона ном як вирус имрӯз ҳаётро маҳдуд кард. оё шумо ҳеҷ фикр кардаед ки он чӣ қадар вазн дорад? аммо агар мушоҳида кунем, мебинем ки дар вазни ин вирус чӣ қадар сифр мавҷуд аст. ҳатто ба дараҷаи сифр дорад ки ҳисобаш карда намешавад. дар ҷаҳон ба ҳисоби миёна тақрибан 2 миллион вирус мавҷуд аст ва вақте ки шумо онҳоро ҷамъ оварда ва вазни онҳоро чен мекунед, онҳо тақрибан 1 грамм ё наздик ба 1 граммро ташкил медиҳад. як вирусе ки тақрибан 1 граммро ташкил медиҳад, калонтарин ва пурқувваттарин давлатҳои ҷаҳонро чӣ аз ҷиҳати иқтисодӣ бошад ва ё аз ҷиҳати тандурустӣ заиф, яъне аз пой афтонид. аз ҳамин сабаб мо сифр ҳастем. дар асл ба мисли як чизи беарзиш ва беқувват ҳастем. мо танҳо аз сабаби 1 грамм вирус дар тамоми дунё мағлуб шудем. барои ҳамин мо сифр ҳастем. ҳар вақте ки мо ба ислом ки як аз ҳамроҳ шавем, он вақт қимате пайдо мекунем, яъне арзишманд хоҳем шуд. бидуни ислом чӣ қадар ҳаёт беарзиш ва беқадр буданаш на танҳо имрӯз, на танҳо вақте ки мусибат меояд, балки ҳар лаҳза, ҳар замон, ҳар куҷое набошем, бо ислом бошем ва даъват ба он кунем. бо ислом зиндагӣ карда, барои онро ба майдони ҳаёт баргардонидан кӯшиш кунем.